ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми дурай ватан. Имрӯз 26 июли 2026 сол 10 то хонаи фурӯшӣ арзон. Худтон медонед дӯстон ки ҳамин Сауду ТВ сериёзи кор мекунад, хонаҳои арзон мемонад ки мардума зурш бирасаву хона бихарад. Баъдан дӯстон нисбати рубл курс, яъне ки доллар, евро, рубл аз бонки Эсхата мондем дар рӯи экрани шумо. Мақсад ки муқоиса кунен, пулдоротон роӣ кунен дӯстон азиз. Баъдан барои реклама дар WhatsApp муроҷиат бикунен. Шояд шумо хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp роӣ кунен ё ки омада ай пешнавор мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама мекунем. Дар ҳамин видео дӯстон лайк монен, конкретни лайк монен, дар канал подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем. Акай Нозима 100% бовар кунем. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиз, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон нигоҳ кунед, ин апамон мега ки кӯдаквон дар кораи ниянка, яъне ки кӯдак дорум, дута кӯдакай, ду бачаакай да, якташ 6 солаҳай, якташ 3 солаҳай бачаан, кӯдакҳои хубан, дар Домодед ва қарор дорад дар Москва. ҷои хов метем агар ки маслиҳату туғри бигира ё ки худчон кӯдакҳоро бара дар хонашон нигоҳ кунад, продукта шароитҳошон муҳайё мекунем, мега нашоти нархи ҳаққи коришон маслиҳат мекунем. ина дӯстон телефон WhatsAppшон рӯи экрани шумо. кадомитон мисол бекортар ҳастен, ин ами дасти WhatsApp-да муроҷиат кунен, бигирен кӯдакҳоро. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Фархор қарор дорад, дар ҷамоати Ватан, деҳаи Лоҳутӣ, сехонагаҳай 7.5 сотиқ замин дорад. ина дарвоза бача азиз, аз дарвоза дохил ба ҳавлӣ меша. нигоҳ кунед, се дархона, 7.5 сотиқ замин, ҳавлӣ ҳамвор, участкаи Лоҳутӣ. дар пеши хона мега 2 то мактабай плюс балниса плюс банк ҷамоатай, дар наздикии роҳи мошинрав қарор дорад. зон дар пеши хона канали ов ҳастай, свет дора, хона дар ободияй, калидор, баня, ошхона, каҳдон дора. марамат варианти зур барои харид кардан, беҳтарин вариант, нархи арзоне бардоро. ихирин нархҳо дӯстон сериёзи мегум намеёем бача азиз. 300 000 сомон ай, нигоҳ кунед, 7.5 сотиқ, се хона. пеши хона да мега мактабу балнисаву банк ҷамоатай, яъне ки канали калон пеши хона дай. варианти зур дӯстон 300 та. марҳамат, кадомитон пул дорен, шанси беҳтаринай акақати масиҳат кунен, хонара брен ҳозир бихарен. дӯстон азиз, 300 000 сомонӣ занг занен. ҳами хеле хонаҳои арзон дӯстон ай кадом тарафо дар кортона. шуморо ман мегум ҳазор бор ки комментария кунен. вақте ки шумо комментария карден, мардуми доштагии мо да роӣ мекунад. мо рекламаш мекунем, шумо тамошо мекунед, шумо интихоб кардам харидорӣ мекунед. дӯстон
дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯши имрӯзамон. нигоҳ кунед, 110,000 сомонай дукомната квартира дар этажи чорум, масоҳати 48 метри квадратӣ дар шуроби Исфара қарор дорад. 110,000 сомонӣ. ремонтош хай каги тайёр. Исфара шаҳраки шуроб, хона дуҳуҷрага, ошхона ва ҳамому ҳуҷҷатхона ҷудо ҷудо. хоб квартира 20 метр дур аз боғи нав, наздикии мактаби замонавӣ ҷойгир астай. техпаспорт дора. 110-48 квадрат. лозимтон бошад дӯстон марҳамат варианти беҳтарин барои харид кардан муроҷиат кунед дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯши имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астад дӯстон азиз ки 300,000 сомон арзиш, дукомната квартира дар этажи якум, масоҳати 55 метри квадратӣ қарор дорад дар 5 микрорайон. 55 квадрат, 5 микрорайон, 300,000 дукомната. срочна хоб доми саюзӣ мега, наздикии мактаб, садик, хоб мағоза қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. 300,000 сум бо муомила. марҳамат лозим бошад занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 279,000 сомон, 50 метри квадратӣ, дукомната квартира дар этажи сеюм дар Табрезай дӯстон. ноҳияи Вахш мега. ана нигоҳ кунед бача азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, бахшиш, дар шаҳри Ваҳдат дар Табрез, наздикии мактаби нав, доми 7 ошёна, хона дар ошёнаи сеюм қарор дорад. духонага шикатуркадагаи лифтам дора. шаҳри Ваҳдат дар Табрез. 279,000 сомон бо муомила. марҳамат дӯстон, занг бизанед. лайкотон монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. яъне ки дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ астае ки 275,000 сомонай, як хонага квартира дар этажи якум, масоҳати 32 метри квадратӣ дар 32 микрорайон дӯстон қарор дорад. 32 микрорайон дар этажи якум, 32 квадрат. боқимонда маълумотро дӯстон занг зад бигиред хитон. баъзе нафаро хона равон мекунанд. ами хона дӯстон 275,000. баъзе нафаро хона равон мекунанд, адресоро мисол нопара мерасанд, баъд дигар дар ватсап ҷавоб наметиҳанд. ҳамин хел мемонем. хоҳишай ҳаматон касе ки роҳӣ мекунед, адресоро пара нависонед. мо ҳам реклама кунем ки мардум хушрӯ тамошо кунад дӯстон. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 120,000 сомонай, этажи якумда қарор дорад. як хонага 4 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Булбулчашма дӯстон қарор дорад. яъне ки дар Ҳисор будастай, деҳаи Булбулчашма. як маҳаллае ҳаст ки ай Ҳисор камтарак дуртарак ай дӯстон. мисол як тараф кӯҳнимаай. хоб арзиш 120,
4 сотиқ замин, як хона, деҳаи Булбулчашма. Масъалаи овуш камтар камбуд дора. Кадомитон дар лозима интизорат мекунем. Мақсадатон аз маромад занг зад пурсон шахтом. دوستان مگذاریم به هفتمین خانه فروشی. خانه نزدیک حوالگی فروشی 105,000 سومون دوستان مرمت بگیرین شکو. یکم اتاج 5 خانگاه 6 سوتیق زمین داره. ناحیه بخش سوخوزی بخش. خانه کروبکا فروشی در سوخوزی بخش 6 سوتیقه که 5 خانگاه در بخشای کدومیتون دم خیلی خانه ارزان در کارای خلاصه که شرایط ندارین و خواهش خانه کنی دارین участка خرید دارین اینا مرامت دوستان میگیرین اگه اون بار از خود میکنین میشه زندگی ساز. مرامت در رقم های اخیرش 86 زنگ زدن دوستان. دوستان میگذاریم به هشتمین خانه نزدیک حوالگی فروشی. انا این خانه دوستان 135,000 سومون ارزش داره. یعنی که دو خانگاه های 2 سوتیق زمین داره. شهرکی شراره محله ارتبوز. خانه حالتی کروبکا ارتبوز شراره داخل داره عزیز. در شهر حصار 135,000 سومونی و انشالله که معامله میشه. مرامت کدوم دلوزیمه زنگ زد پرسان شما عزیز. دوستان میگذاریم با نهمین کوارتیره فروشی. برادر عزیز 390,000 سومون کوارتیره فروشی. یک حجرگاه کوارتیره در اتاجی تویوم مساحتی 37 متر کواdraتی شهر دوشنبه ناحیه فیردوسی 390,000 با معامله دوستان. خانه در پایانی کاروان راهی نو ای آخری بزرگ میگه یک اصناف کپیان ایرای کلان 400 متر دوستان عزیز. دورای خانه در دومی 3 اتاژه قرار دارد دوستان عزیز. دومی 3 اتاژ خانه ما در اتاژی دوم برادر عزیز. обсвет دومی خانه را میگه یک خانگاه کدگی بعد دو خانگاه جدا کده مقصد میشوه. سپالنی زنگ زدن بچه معلوماتی پراشه بگیرین. 390,000 سومونی زنگ زدن. و دوستان میگذاریم با آخرون کوارتیره فروشی امروزمون. کوارتیره فروشی است که 350,000 سومون ارزش داره و دو کمناته کوارتیره در اتاژ یکم مساحتی 40 متر کواdraتی یعنی دوستان 40 کوادرات های 350,000 میگه. رقمش اخیرش 37 در روی اکران شما زنگ زدن معلوماتی بیشتر بگیریم بچه عزیز. خانه در 8 میکرورایون عبارت هست عزیز. ششوشیونه در اشیونه یکم خانه مقرر دارد عزیز. لیفت هم دارد. ремонти нав уборка карда зиндагӣ мекунен бо ҳама чиз чораш фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 бо муомилат азиз. дӯстони азиз навори мо тамом чизе ки буд роӣ кардем, хоҳиш кардем, комент кардем, ҳамаша мондем. кадомитон хонаҳои фурӯш дорен дар ҳамин ватсап роӣ кунед. омода ай пеш навор мекунем бачаҳо. лайкҳоро монен дар канал подписатсия кунед, фиротон комментария кунед. зинда бошед рамат ки дӯстон мора шуморо ҳар рӯза тамошо мекунем бачаҳо азиз.